салом алайкум мардум, шумо дар шаҳри Россия қарор доред ва намедонед аз куҷо телефонҳои нав ва бо сифат харидорӣ кунед ба нархи арзон. Пас ман ба шумо магазини Realphone-ро тавсия медиҳам. Дар магазини Realphone ҳама моделҳои телефонҳои нав ва аксессуарҳо ҳастанд. Дар магазини Realphone аксияи калон рафтеста. Телефонҳоро ба нархи арзон харида соҳиби аксияи сад шавед. Адресои мо метро Бутырская, торговый центр Зелёный, выходи 4 рафтем. Ва ҳозир бошад мо дар магазини Realphone қарор дорем. Марҳамат. Эҷа боша магазини Realphone. Медроен аз тарафи дасти чап мошинко мешавад, тример профессиональный комида дар кора муроҷиат кинен. Эҷа бошад наушникҳо ҳастай ва соатҳо ҳастай, болода бошад проектромон ҳастай, метавонед тоҷа муроҷиат кинен. Ва имрӯзина число 19/08/2024 ҳозир нархномаи магазини Realphone бо шумо мебинем. Моделҳои Samsung ҳастай, Samsung-ҳои A25, A35, A55, A54 ва A15, A05, A05s. Моделҳои Redmi ҳастай, Redmi 13C, Redmi Note 17, Redmi Note 17 Pro ва Redmi Note 17 Pro Plus ва Poco X6 Pro. Одамое ки барои бозии PUBG меган 90 FPS мебардорад Poco X6 Pro. Поёнда бошад моделҳои Realme ҳастай, агар комида дар кор бошад. Ва гуфта намонам телефонҳои легендарни Itel A70 боз омадагианд дар наличи расветкаи Blue, Gold ва Sabz. Расветкаи сиёҳшам скоро мешавад, барои ҳамун рақамҳо дар рӯи экран метавонед муроҷиат кунед. Дар иҷаш бошад телефонҳои Infinix-ҳо ҳастанд, Infinix 40 Pro аш ба 256 мешаванд, Infinix Note 30 Pro ҳастанд, Technospark 20 Pro ҳастанд, Technospark 20 Pro Plus-ҳо ҳам дар магазини Realphone ҳастанд. Расветкаи сабзш, сафедш ва тёмнасиниш. Ё 45 FPS бозии PUBG-ра мебардоранд. Болода бошад телефонҳои Tecno Pova 6 моделҳои нав 12 ва 256 памятчон мешавад ва Tecno Neo 6 Pova. Инош бошад 7000 мАч батарейкашонай, одамое ки батарейка меган ба қувват Tecno Neo Pova 6 ма шумо да тавсия метавам. Также ҳастай телефонҳои Tecno Common C 8/256, Honor 200 Lite ҳастай 8/256, Honor X8A ва Honor X6A ҳастай. Honor X5 Plus ҳам ҳастай. бародаро, рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кинед. Дар муддати кӯтоҳ ба шумо операторо оперативни ҷавоб медиҳад. Гуфта намонам, ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон доставка дорем. Ва ҳозир бошад дар магазини Realphone аксияи 100 рафтестай. Успед кинед телефонҳоро заказ кинед ва соҳиби аксияи 100 шавед. Дар аксияи 100 зиёда аз 60 дона бытовая техника мондагия ва 2 дона телевизор ва 2 дона дига инам хел телефонҳои Common C мондагия. Успед кинед заказ кинед.